ҳамидур азиз, салом алайкум. имрӯз 10 марти соли 2025 қарор дорем дар деҳаи обшорони роҳи Душанбе Ҳисор. Ман акай додаримо Алиҷон ниҳолҳои фурӯшӣ овардааст, бисёр ниҳолҳои бақувват. Ин намедонам Алиҷон чӣ ниҳоло доред? Кане гап заманда. Ниҳоли ҳамҷанишонтӣ зардолу дорем, аскарободӣ ном дорад, як намуд. Се намуд себ дорем, гулоб, себи сурх ду намуд. Се намуд шафтолу дорем, шафтоли лучак, анҷир шафтолу дорем, шафтоли сурхи лучак, гелос. Инҷои нишонтӣ. Ду намуд бодом дорем, якташ пӯсташ тунуки дарозак мешавад, якташ донаш каломағзаш пурра мешавад. Унҷо ба бошад чормағзи чанд лер. Чанд лер овардед? Пайванди, терлики, қадпаст мешавад. Кадом ана тан девол будеги, а? Не, баё се намуд анҷиран. Анҷиран. Чормағз на инаш, а? Ана хоба? Ана хоб. Чормағзи чанд лер. Ва ниҳолҳои ороишӣ доред? Сардона киви аст, ҳамашан аз ин нохи боз беҳтар. Киви ҳам доред? Киви дорем сардона. Ха ман номери шумо мемонам, худатон ба нархиша гап мезанед, а? Ҳар якина нархиша ман гуфта дода наметавонам. ҳамдиёрон азиз, ман ҳаминҷа бисёр ниҳол овардааст аз ниҳолҳои беҳтарин аст. Мана ангурам дорад. Марҳамат, омода муроҷиат кунед. Баъд тути ороишиам доштааст. Мана инҷа тути зонтики, я дига тути дароз мешавад. Тути ороиши ва тути хурданиам дорад, тути сурхам дорад. Мана ҳамдиёрони азиз, марҳамат. ҷояшро гӯяме. ҷояша чанд мартаба гуфтам, ман ҳамин шоҳроҳи Душанбе Ҳисор. Ман ҳамин шоҳроҳи Душанбе Ҳисор. аз Душанбе тарафи Ҳисор рафтанда ҳаминҷода знак аст. обшорон айсондагӣ мебуд. рӯпарӯи ҳамин ниҳолҳо нуқтаи таъмири мошинҳо айсондагӣ ва заправкаи Шодӣ ойл. Шодӣ. ва тарафи Ҳисор рафтанда як 500 метр павароти шонбарӣ намерасед. Мана ҳаминҷа дарвоза анамхел ҳамин ранг дарвоза кушода доим. марҳамат, муроҷиат кунед. аз посигаи чораконон тахминан 3 километр дуртар. марҳамат, омода муроҷиат кунед. ҳама намуд дарахтое ки нахаридед, харида гиред.